бардора хеле вақт занг мезанем хе пеши ма пар ёдам бардорон ё кен лубои хел айфон овардагим айфон 15 Pro Max пачка овардагим шумо телефоно истифода бурдагӣ биёрем болои сумтен телефони нав туметун бардоро шаҳри Қурғунтепа кӯчаи баҳо магазини Акай Сапон бардори намхи я хеле вақт занг мезанем пеши ма пар ёдам номерои телефоно масалан шогирдам ҷай я хеле вақт нестам занг мезанем бардоро доставка бепула бихарем бардоро айфон 15 Pro Max пачка нархиш 1400 сом оптович кардем бардоро бо арзониш кардем ина бин 1400 сомон доставка бепула 1400 сомони тоҷикӣ бардоро 1400 не 1400 сомони хулия бардоро хел бардоро занг мезанад ака мега доллар не сомоне ина бардоро тамошо кунед рехтаги телефону хубчаш қати овардагим шумо телефону истифода бурдагӣ биёрем болоиш тунтен хеле ҳамеша шаҳри Қурғунтепа кӯчаи баҳо магазини Акай Сапон на 54 34 13 12 лобои навум даст бардори TikTok YouTube да канал дорум да YouTube канал дорум канали хидмат да YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанем бардоро да YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанен лайка бизанен ки видеомо памша хел бардоро ай нархнои телефоно бо хабар шава ина на бародар ҳамаш нами учара дастагиан омадагиан бина бардоро шаҳри Қурғунтепа кӯчаи баҳор магазини Акай Сапон алишида бардоро фақат ай пеш гап мезанам ба телефон гап намезанам марҳамат.